дуруд дӯстони азиз, умедворам ҳама каса сиҳату саломату хуб ҳастед. муддати чанд қа шуд ки бо шумо ҳам ҳарф нагуфтем, гам назадем. ин хело барои мо вазнин аст. мехостам дар доираи як масъала ҳамроҳи шумо гап занам. тӯли чанд рӯз мешавад ки пайдарҳам дар ватсап, дар телефони дастии ман занг мезананд, меган филм чӣ шуд, филм чӣ шуд, филм чӣ шуд. садқаи сухани шумо, ман мехоҳам ки ҳамин филм тез барояд. манам мехоҳам ки ҳамин филмро ҳама каса хуб қабул кунем. ассалому алайкум модарон ва хоҳарони азиз, мехоҳам ҳар яке шуморо ба кор даъват кунам. кор дар компанияи Faberlic, кори беҳтарин, компанияи беҳтарин барои занҳо, барои он ки ин компания ба мо имконияти калон медиҳад ки дар хона нишаста соҳиби маошҳои хуб гардем, аз назди фарзандонмон дур нашуда. духтарягон ҷои мушкилиш нест, ҳамааш бепул, омӯзишо, номнавишнааш ҳамааш бепул. ба ин рақамҳои рӯи экран нависед, ҳамаашро худам хубтар ба шумо мефаҳмонам. ба шумо фақат телефони ба интернет пайваст лозим асту хоҳиши пулкор кардан. ташаккури зиёд ба диққататон. синамои мардуми тоҷик низ пеш равад. ин чизро бовар кунед, ҷиддӣ мехоҳам ки ҳамин чиз шавад. лекин мутаассифона фурсатҳое фаро мерасад ки мо барои сабт кардани ан ҳамин филм имкон пайдо намекунем, фурсат намешавад. азбаски ман як омӯзгор ҳастам, соатҳои дарсиам низ оғоз шудагӣ ҳастай. ин ҳам шояд як сабабе бошад ки вобаста ба вақт ман имкон наёбам ки филмро сабт кунам. масъалаи дигар, шумо ба гуфта будам ки агар ки бо мо ҳамкорӣ намекунед, видеои моро паделитсия намекунед, паҳм намекунед, дар канал обуна намешавед, дастгирӣ намекунед, дар қисмати ҳамин филм нависта будам ки шояд ки дигар ин филм ба навор гирифта нашавад. мумкинам ҳамин омилҳои дигарам ҳастанд ки ба мо таъсир расонанд, то ки ҳамин филмро сабт низ насозем. ман гуфтанӣ нестам ки акнун шумо ҳамин зори ҳамин филм ҳастеду бе ҳамин филм наметавонед. ҳастанд филмҳое ки масалан хубтару нақстару созтар, лекин вақте ки як кора сар кардӣ то охир бурдан дар кор ҳаст. ба ҳамин хотир ман низ мехоҳам ки ҳамин филм то нуқтаи ниҳоӣ расад. филм шояд шавад. як-ду масъалаи дигар дорем. ан ҳамон масъалаҳо мо агар ки нафаре ё шахсе дуруст дарк кунад, фаҳмад, кор мо ҳал шавад, иншоаллоҳ ҳамин филм давомаш боз пешкаши шумо иншоаллоҳ хоҳад шуд. ва як муддати муайян шумо метавонед ки моро дуруст дарк кунед, дуруст фаҳмед. ҳамин чизро мехостам ки ба шумо, ба маълумоти шумо расонам, то ки шумо низ як чизро мунтазир шуда нестед. 2 ҳафта пас мебарам, бо як муддати муайян филм мо 3-4 ҳафта падрият пайдарҳам баромад. боз ин ҳафта уже дуюм ҳафта, сеюм ҳафта рафтеста ки набаромадааст. бесабаб нест, ҳар як кор сабаби худша дорад. лекин иншоаллоҳ агар худованд хоста бошаду хор накунад, тани ҷону сиҳат насибамон гардонад, мо ҳамин филмро пешкаши шумо хоҳем кард. худо нигаҳбон ҳар як нафаратон худатонро ҳифз кунед, худатонро дӯст доред, зеро ки дӯст доштани худ дӯст доштани дигарон аст. худо нигаҳбон.